бо мақсади инъикос намудани дастовардҳои 30 соли истиқлол дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи телевизионии Тоҷикистон хонаи умеди мо аз ҳудуди ҷамоатҳои деҳот манзури шумо гардида истодааст. ин навбат низ барномаи мо аз ҳудуди ҷамоати деҳоти Саразм деҳаҳои Афзалӣ ва Яккасада тақдиматон мешавад. биёед якҷоя сайри ин ду деҳа мекунем ва шоҳид мешавем ки дар муддати 30 соли истиқлолият чӣ иншооте ба истифода дода шуда самти фаъолияташон дар кадом сатҳ қарор дорад ва чӣ тағйиротҳое дар муддати 30 соли истиқлол дар ин ду деҳа ба вуҷуд омадааст. деҳаи Афзалӣ дар соҳили чапи дарёи Зарафшон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Саразм ҷойгир буда дар он 679 нафар аҳолӣ зиндагӣ дошта 105 хоҷагиро дар бар мегиранд. деҳаи Яккасадаи ҷамоати Саразм низ дар соҳили чапи дарёи Зарафшон ҷойгир буда дар он 2615 нафар аҳолӣ зиндагӣ дошта 425 хоҷагиро ташкил медиҳанд. дар навбати аввал мо аз деҳаи Афзалӣ дидан намудем. дар муддати 30 соли истиқлолият дар қатори дигар соҳаҳои муҳими кишвар соҳаи тандурустӣ ба таври чашмгир рушд намуда хизматрасониҳои тиббӣ дар деҳотҳои дурдасти мамлакат низ бо сатҳу сифати баланд ба роҳ монда шудааст. дар қатори дигар деҳаҳои дурдасти кишвар низ дар ин деҳа хонаи саломатӣ фаъолият мекунад ки он дорои 4 ҳуҷраи корӣ ва дигар имкониятҳои баланди хизматрасонии тиббӣ мебошад ки ҳамарӯза кормандони он барои беҳбудии саломатии мардум ёрии аввалияи худро мерасонанд. ман ҳамшираи оилавии хонаи саломатии Афзалӣ Аввалпоева Нодира мебошам. дар хонаи саломатии шумо чанд нафар кор фаъолият мекунанд? 4 нафар коргарон ҳастем, 1 нафар озодакорон, 1 нафар духтури оилавӣ дорем. ба чӣ қадар аҳолӣ хизмат мерасонедтон? 1375 нафар аҳолӣ дорем. аз онҳо 375 нафар занҳои қобили ҳамл дорем. ин хонаи саломатии шумо чанд вақт кор фаъолият кард? чанд муддат буд? бинои мо аз ёрдами муҳтарам Ортиқов ва аз ёрдами ҳамун ҷамоат ҳам аз ёрдам тарафи ҳам диёрону ҳам вай мардумон 2016 сохта шуда буд. сохта шуда буд. соати кории шумо аз чанд то чанд? соати кори мо як ставка дорем аз соати 8 то 2:45 кор мекунем. то 14:45 рӯз 14:45 рӯзона кор мекунем. дар баробари инъикос намудани самти фаъолияти иншооти ба истифода дода ҳамчунин мо доир ба зиндагӣ ва рӯзгори шахсони мӯътабар ва оилаҳои намунавӣ низ маълумот пешниҳод мекунем. дар деҳаи Афзалӣ оилаҳои хушбахту хушрӯзгор кам нестанд. яке аз ин оилаҳо оилаи Рустамов Худойбердӣ ва Содиқова Фотима мебошад. зимни бозидамон аз ин оила ба мо маълумот доданд ки аъзоёнаш ба чорводорӣ ва кишоварзӣ машғул мебошанд. пеш аз он ки мо бо сарварони оила доир ба бурду бохти зиндагиашон мусоҳибае ороем, нахуст аз маҳсули заҳматашон дидан кардем. онҳо дар 14 ҳисса замини назди ҳавлигии худ ҳама намуди маҳсулотҳои кишоварзиро кишт намуданд ки самараи хуб дорад. баъдан мо вориди манзили ин оила шуда бо онҳо атрофи рӯзгори гузашта, имрӯза ва нақшаҳои ояндаашон суҳбате оростем. Rustam Xudayberdiman. 60-yil tug'ilganman. 1980-yil 6 ba'zan. 4 ta qiz, 2 ta o'g'il. 10 nevaralar, 11 ta. чикор мекардед? ҳозир чикор кунем машғул шумо? Shu dehqonchilikda, chorvachilik, shug'ullanamiz. фарзанд ҳозир чикор кунем машғул? Hozir Rossiyada. Ular ikkovi Rossiyada. сабаби якҷо шудани шумою ҳамсаратон ки ё ин ки чӣ буд? Ota-ona sababli uylanganmiz. O'zlari ko'rib, bilib olganda. шумо аз интихоби падаратон пушаймон нестед? Yo'q, pushaymon yo'q. шумо сабаби хушбахтии худатонро дар чӣ мебинед? Farzandlardan, oiladan, shulardan xursandmizman. Men Sodiqa Fotimaman. 1962-yil 4-yanvarda tug'ilganman. Xudoga shukr, boboyimdan ko'nglim to'q. Urush janjal yo'q.
Bolalarımdan hem ko'nglim Xudoga shukr. Ekolim Rossiyada. Kelinlerim aytgan izmimdan chiqmaydi. Janjal, g'urbat yo'q. Dehqonchilikdan yaxshi ishlaymiz, daromadli yaxshi topamiz, Xudoga shukr. Mol hol bor. Prezidentimizga rahmat, raislarimizga, domkamlarimizga rahmat, qishloq ahliga rahmat. Xudoga shukr 40 yil yashadik ikkomiz. Oilada 40 yil yashadik. Biron janjal yo'q, g'urbat yo'q. Tinchmiz, Xudoga shukr. Bolalarim ham Xudoga shukr tenlari sog'. Shu natijaga chiqib qora mehnatning orqasidan yetishdik-da. Kolxozimizga, rayonimizga hammasiga rahmat. якҷо шудани шумо сабабгораш ки буд? Интихоби худатон буд ё падару модарат? Ota-enada. Biz ko'rmaganmiz, bu armiyada bo'lgan. Ota-ena sababkor. шумо пушаймон неми? Yo'q, pushaymon emasman. Xudoga shukr. имрӯз оилаҳои ҷавоне ҳастанд ки тез-тез аз ҳам ҷудо мешаванд. шумо фикри шумо дар ин бора чи? шумо сабаби ҷудошавии оилаҳои ҷавона дар чӣ мебинед? Yetishmaslikdan men yoshlik qilyapti, men qaydan bilamiz endi biz. Birovning oilasini ham bilmayman, o'zimning oilam tinch, Xudoga shukr. Oilasi tinch bo'lsin. Murosai dunyo bu. Zamonimiz tinch bo'lsa, hammasi yetarli bo'lsa. Shu yoshlarga insof bersin. Avval o'zimizga insof bersin. мардуми деҳаи афзалӣ ба сару кор бо замин майли хоса доранд. яке аз деҳқонони варзида қодиров соҳиб дар 5 ҳисса замин гармхона бунёд карда эҳтиёҷоти оилаи худро ба маҳсулотҳои кишоварзӣ бо меҳнату заҳмати ҳалолаш бароварда месозад ва ҳамчунин маҳсули заҳмати худро дар бозор ба фурӯш мерасонад. баъд аз боздидамон мо аз деҳаи афзалӣ ба деҳаи якасада ташриф овардем. дар ин ҷо нахуст мо бо фаъолияти мағозаи Неъматов Ориф ошно гардидем. ин соҳибкори варзида ба мо иттилоъ дод ки муддати 20 сол мешавад дар соҳаи савдо кору фаъолият дорад ва барои осон намудани мушкилоти мардум маҳсулотҳои гуногунро бо сифати баланд ва нархҳои дастрас пешниҳоди мизоҷонаш гардонидааст. ҳамчунин дар деҳаи якасадаи ҷамоати деҳоти Саразм муассисаи миёнаи таълимии рақами 38 фаъолият мекунад. ин муассиса дорои 12 синфхона, ҳуҷраи фаннӣ ва китобхона мебошад ки дар китобхонаи он беш аз 5000 адад китобҳои таълимиву дарсӣ пешниҳоди хонандагон гардонида шудааст. дар хониши соли 2020 ва 2021 дар ин муассиса 544 нафар хонанда таҳсил намуданд ки ба онҳо 50 нафар омӯзгорони соҳибтаҷриба таълиму тарбият доданд. ҳамчунин сарвари ин муассиса барои беҳбудии шароити таълиму тарбия дар ин ҷо дар ҳамкорӣ бо омӯзгорону волидон сохтумони 12 синфхонаи иловагиро тариқи ҳашар ба роҳ мондааст ки дар ояндаи наздик пурра ба истифода дода мешавад. чӣ тавре аз мушоҳидаҳоямон бармеояд мардуми сарбаланди ҷамоати деҳоти Саразм дар роҳи созандагиву бунёдкорӣ баҳри ободии меҳани худ камари ҳиммат басанду он рӯз дур нест ки бо талошу заҳмат ва кӯшишҳои пайвастаи худ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оянда низ иншооти гуногунро барои беҳбудии некуаҳолии мардум сохтаву ба истифода медиҳанд. ин буд барномаи навбатии мо аз ҳудуди ҷамоати деҳоти Саразм. боздиди мо аз ин ҷамоат идома дорад.